салом алейкум дӯстони азиз, хуш омадед ба канали Чӣ гап. Бо шумо ҳастам ман Ҷурабек. Дар имрӯза видео ман барои шумо як хабари муҳим расонданиам ки дар имо бисёр мошенник пайдошудагиай ва ба профилҳои духтарӣ медароянд шуморо фиреб карда ай картаи шумо, ай телефони шумо сум синимат мекунанд. ҳозир ман ба имои худам даромада як чандтаашро нишон медиҳам ва мебинед ки дар ман чандта сабшени омадагӣ ва чиҳо навистагӣ. хуб, медароем аз поён ман ба шумо нишон медиҳам. Анастасия чӣ хеле ки мебинед дар инҷа номерои мара навистагиай ва гуфтагиай ки шумо 237568 рублей бурд кардед ва инро ба анамин силка даромада гиред. инами хел сабшени бисёр мада омадагиай ва вақте ки шумо ба ин силка дуромадед ай шумо разрешение мепурсад. вақте шумо разрешение доден аллакай уво метонанд бемалол ба телефони шумо дуромада метонанд пули шуморо ай карта ё ай телефони шумо синимат карда гиранд. хуб, эҳтиёт бошед ва мебинем дигари сабшениашро. дар иҷаям ҳам хел бошад силка роӣ карагӣ ва ҳаракат мекунанд ки мора маҷбур кунанд ба анами силка дароем. хуб, мебинем далши инашам бошад. инами хел силка роӣ карагӣ ва ҳозир мисол инами якташда медароем. ҳозир инамҷа гуфтагиай ки шумо 30,000 рублей бурд кардагӣ ва ба анамин силка даромада метонед пули худро дар 3 минут гиред. хуб, медароем ба силка ва чӣ хеле ки мебинед инҷа як сайтай ва дар рӯи экрани шумо мебирояд блокировка разрешит. вақте ки шумо разрешит додед шумо иҷозат медиҳед ки уво бе ягон хел проблема дароянд ба телефони шумо ва хостагӣ корашонро кунанд. ай эҳтимол дур нест ки уво метонанд ай картаи шумо ё ай телефони шумо яъне ай баланс сум синимат кунанд. барои ҳамин эҳтиёт шавед, ба ин хел сабшениҳо надароем. вақте ба шумо ин хел сабшени омад заблокироват кунед ва удалит кунед, штоб ягон вақт ничай надуромада намонед. ва ҳамин буд имрӯза видеои мо, бародарои азиз. ман хостам чунин хабарро аввалин шуда ба шумо расонам. агар видео маъқул шуда бошад ҳатман лайк монед, дар канал обуна шавед, дар комментария фикротонро нависен ва ба кӣ чунин сабшени омадагӣ ҳатман нависен ку мебинем ба телефони шумоям ҳам хел сабшени мебиёд ё не. боқӣ сеҳату саломат бошед. хайр, то боздид.